Исмоили Сомонӣ кӣ буд? Исмоил фарзанди Аҳмад, фарзанди Асад ва фарзанди Сомон Худод. Исмоил соли 849 ба дунё омадааст. Соли 874 дар синни 25-солагӣ ҳокими Бухоро мешавад. Ӯ дар ин вақт зери роҳбарии бародараш Наср фаъолият мекард. Соли 892 ӯ ба ҷои бародараш Наср ҳокими кулли Моваронаҳр шуд. Моваронаҳр ин номи арабӣ аст, номи тоҷикиаш бошад Вароруд. Ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистону Ӯзбекистон, Туркменистону Қирғизистон ва як қисми Қазоқистонро мегуфтанд. Соли 900 Исмоил дар ҷанг амири Хуросон Амри Лайсро шикаст дода, амири Хуросон мешавад. Ба ҳайати давлати ӯ тамоми Осиёи Миёна, Афғонистони имрӯза ва шимолу шарқи Эрон дохил мешуд. Хизмати асосии Исмоил он буд, ки ҳамаи мулкҳои тоҷикнишинро дар як давлат ба ҳам оварда, забони порсии тоҷикиро дар қаламрави давлати худ густариш дод. Ӯ рукнҳои давлатдориро поярезӣ кард ва ба ворисонаш як давлати қудратманд, тавоноро мерос гузошт. Исмоил соли 907 дунёи фониро падруд гуфт ва ба ҷои ӯ писараш Аҳмад амири Хоросон шуд. Мақбараи Исмоил то кунун дар шаҳри Бухоро пойбарҷост.